салом дӯстон, хушомадед ба канали Сомониён. Навори навбатӣ бошад дӯстон, срочно Toyota Camry фурӯшӣ. Мошин дар ноҳияи Ёвон қарор дорад дӯстон. Солаш 2009, бензин, газ ҳарду 100% кор мекунанд. Соҳибаш мегӯяд мотор 2.4 аб ё мотор 2.4. мошин SK американка мебошад дӯстон. Бе камбудӣ, ягон камбудӣ надорад мегӯяд соҳибаш. 1 сола ҳуҷҷат дорад. фақат заправка мени ҳай мекунӣ дӯстон. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 105000 сомонӣ мегӯяд, бо арзон мешавад. маълумоти бештар дӯстон бо телефони +7 925 301 7080 дӯстон. соҳиби мошин дар Федератсияи Русия мебошад. ин рақамҳои Русия мебошанд дӯстон. WhatsApp ҳам кор мекунад. агар харидор бошед метавонед ба WhatsApp муроҷиат кунед дӯстон. агар шумо реклама дошта бошед ба монанди ҳамин мошин ё ки хона ё дигар намуди техникаҳо, имо WhatsApp мо дар болои экран 885 78 92 92 метавонед муроҷиат кунед дӯстон. дастгири каналро фаромӯш накунед. обуна шавед. лайкҳои худро дариғ надоред дӯстон. ҳамафзо дар канали мо намоиши хонаҳои фурӯшии мошин ва дигар намуди техникаҳо мешавад. тамошо кунед. барои диққататон дӯстон якҷаҳон ташаккур. бо канали мо бимонед ҳамеша.